муҳоҷироне ҳастанд ки дар мусофират ҳамшаҳри худ хеш табори худ бародари худро мефурӯшанд. барои як масъалаи ночиз ҷанг мекунанд, ба ҳамдигар корд мекашанд ва шаъну шарафи миллати тоҷикро пас мезананд. як нафарро мешиносам ки ҷиянаш хона, мошин, аспу молашро акс бардошта ба корфармои рус партофтааст ва гуфтааст ки бубин коргари ту аз ҳама бои деҳаи мо дар Тоҷикистон. он корфармои рус ҳам тағоро аз кор ронда ба ҷояш ҷиянро гирифтааст. оё ин кор дуруст аст? барои пул, мансаб ва вазифа тағои хешро фурӯшӣ. ин хел қиссаҳо зиёданд, аммо бояд коре кард ки дар муҳоҷират, дар мусофират номи миллати тоҷик паст нашавад. ҳамон корфармо фикр накунад ки мо тоҷикон ба як пули ночиз ҳамдигарро мефурӯшем. мисли муҳоҷироне бояд буд ки ҳамеша номбардори миллати тоҷиканд. муҳоҷирон,